тамошобинони азиз, дар бозори Корвонем, тарафи Тиллобозор, даҳум дарвоза. Ина ворид мегардем. Даҳум дарвоза дасти чап реди магазинҳои шишагӣ мешава. Марамат, якум магазин рӯ ба рӯи лифт. Либосҳои фасони туркиро ҳамаша арзон кардагиян. Анами магазин. Акция рафтестай духтарако нигоҳ кунен, ҳамиқа куртачои фасона арзон кардагиян. Инамино турецки тозаян 220 сомон мефурухтанд, 250 мефурухтанд. ҳозир акцияда чанд сом шид? 100 сомон шидагай. Марамат, ин нуқтаи савдоро аллакай ҳама медона чихе акцияҳои зури арзон мекуна. Марамат, биёен бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, даҳум дарвоза. Дасти чап мешада. Дасти чап якум магазин, ряди магазинҳои шишагӣ. Рӯ ба рӯи лифт. Тамоша бино, ина кадомша мегирен турецки оригинал. Ина инора бинен бо ҳамаш 100 сомони шидагай платчукҳои фасон. Размеро ҳастай, метавонед ина дархост кунен, даррав доставкатон мекунанд. Иша бинен охе, чихе хушрӯчай 100 сомон, 220, 250 мефурухтанд. Ина ин моделоша бобинен 100 сомон. Кадомша мегирен 100 сомони фасонора бинен. Турки оригинал. Ина духтаро касе чихеле гуфтум омада натона бинависен, худшон шумода доставка мекунанд. Шашта хушрӯ моделакора бинен. Аҷоиб, ина 250 мефурухтан нами модела. Ҳозир боша 100 сомон шидагай диден тройкая. Беҳад хушрӯ. Ана баъд иҷада бо ҳастай элзаву дигару дигар. Ина ё 160 буд, ҳозир 100 сомон шидагай. Мана 160 сомонаям ҳамаш 100 сомони шидагай. Метавонен биён бо ай пеш хутон бинен, маҳқултон меша. Ай чанд сола то чанд сола размер аст? Ай 6 моҳа то 2 сола. Ай 6 моҳа то 2 сола, 3 сола даже. Даваш калонтара. То 3 сола размер ҳаст. Ай марамад ина вай кунен, муроҷиат кунен, даррав доставкатон мекунанд. Хушругиша бинен куртачора. Ина духтаро боз як аксияи фасони дига барои шумо. Турецки двойкачаҳои хушрӯ ҳамаш 100 сомонӣ шида. Ино 200 сомон буд. Диден? Ҳозир 100 сомон шидагай турки, баъд бори гуанҷоям ҳастай. Марамат интихоб кунен, доставкатон мекунанд, агар ки хутон омадан натонен. Леки биёен духтаро ира бинен охе. Қа интихоб зиёдай. Ҳамаш арзон шидай 100 сомон двойкачаҳои фасон. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, даҳум дарвоза дасти чап, якум магазин рӯ ба рӯи лифт мешава. Ина биёен ай пеш бинен, ҳама намудаш ҳастай, ҳамаш арзон шидагай. Уз пет кунен, ина 100 сомон. Кадомиша мегирен 100 сомон. Шута мепушонен, кудакда ҳичи намеша. Инчунин ахе свитро ҳаст. Ёра чанди каден? Ино 100 сомон. 100 сомон. Ино хучон тоққаян тамошо бинен, бинен чиха хушрӯчан. Ё чанд сум буд? 150 буд. Сади шидагай то размерои 13 сола, размерои подросткови ҳастайда. Ина метавонед аз инам интихоб кунен. Беҳад худичои фасон арзон шид. Ина духтаракутонда интихоб кунен. Ана инам до ҳаст. Ё чанд суман? Ино ам 200 100. Ина ёам 200 будан двойкача. Ҳозир 100 сомон шидагай. Мана ишаишта хушрӯвай, ишаишта хушрӯвай. Ман юбкача катян фасонак. Кадомша мегирен, дарав интихоб кунен, дарав как шумода доставка мекунанд. 150 сомона брукои кожа. Тамошобино нигоҳ кунен, акция шидай турецкиян 80 сомон. 80 сомона? 80 сомон. Марамад ина каседа дар корай. Размеро ҳамаш ҳастам. хохушдан чанд та расветка дора. Арзон шидагай успет кунен, барои духтаракотон метавонен харидорӣ кунен. Аҷоиб буд. Размерош то чанда? Ай 8 сола. Сафед чамас. То 12 сола. То 12 солара размер ҳастай. Диден духтарочка хушрӯ. Ина сафедчам фасони бад. Марамад ишаишта фасон акция калон дафтестай дар бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, даҳум дарвоза дасти чап, якум магазин рӯ ба рӯи лифт мешава. Анами брукои хушрӯ арзон шид. Инчунин ана инамудош ё материалошон ҳарир мақсуда я? Аҷоиб лён. Инора чанди каден? Ино 100 сом будан 50 сомон. Ина 100 сомон, 50 сомон шид. Туркияна. Марамат биёен бо ай пеш хутон бинен, маъқултон меша. Аз иноям размеро ҳастай. Диден? Кадом размери дар корай? Ай 3 сола 4 сола сар меша то размерои калона. Мана турецки тоза 50 сомон. Марамат ишаишта фасон. Дӯстони азиз, агар ки омадан натонен, рақамошон ҳаст дар рӯи экран, нависен, худшон шумода доставка мекунанд. Мана диден? Аҷоиба, ишаишта фасон. Ҳамаш хушрӯвай бовар кунен. Ҳам материалошон, ҳам фасонош аҷоиботай. То
То 10 Мана. сола духтарам будамш. То 10 солар размер будай дидем 50 сомон. Материалошон зур. Ина материалошон ҳечи намешава. ин 6 дахшру и 6 дахшру 50 сомон. успет кунен тамошобинони азиз. кадо меша мегирен нависен дарраба как доставкатон кунан. ина ино 50 сомона ва иёшам 50 сомон шудай. ира бинен чиха хушру мана 50 сомон. фасонак 50 сомон. ина барои туҳфа мегирен, барои фарзандотон мегирен ё барои савдо 50 сомон шудагай турецки тозаяй. ина ёям хушру барои мактаб 50 сомон. ино фасон духтаро бурд мекунен. ина марамат турецки ҳичи намешава 50 сомон. 200 сомона 180 сомона куртои фасони турки 100 сомон шудагай. марамат нигоҳ кунен чихо хушру чаяям бо безрукавка дора. марамат 100 сомон касседа дар корай барои духтаракон метонен омада харидорӣ кунен ё ки дархост кунен хучон шумода доставка мекунанд. бозори корвон тарафи тиллобозор иша бинен чиха платишкаи фасонае тарафи тиллобозор 10 дарвоза дасти чап якум магазинру барои лифт мешава. ина платишкои туркира 180 200 сома ҳамаш 100 сомони шудагай. размерош ҳамаш ҳаст. ира бинен барои садик мегирен чиха хушру ягон ҷо рафтан барои мисол идо ҳатман дархост кунен доставкатон мекунанд. мана 100 сомон. иша ишта хушру иша ишта хушру 100 сомон. диден моделакои фасон духтарако бовар кунен аҷоиботай материалош ҳичи намешава шута кудакда мепӯшонен бо ҳамқа зебандая ки ира бинен драп тоза турецки 100 сомон. бозори корвон тарафи тиллобозор 10 дарвоза дасти чап якум магазинру барои лифт бори дигар такрор кунем ки омаден ба ҳазур ёбен. чӣ хеле гуфтум агар ки имконияти омада надошта бошен нависен хучон шумода доставка мекунанд. ира бинен гулош ҳамаш ҳархелая узорош мана ана минамуд кожои фасони туркира арзон кардагиян 100 сомон 200 сомон буд 100 сомон шудагия. ина марамат касседа дар корай то 13-14 солар размер ҳастай метавонен биёен айпеч бо бинен хитон хушручан инҷа давча намудай биёен то охира хитон бо тамошо кунен биненда борошон ҳамаш акция шудагия. ина и моделоям ҳамаш 100 сомони. бозори корвон ина иноям кожунян айду сола то 5-6 солар размер ҳастай ёям 100 сомон шудагай. бозори корвон тарафи тиллобозор 10 дарвоза дасти чап якум магазинру барои лифт. касе омада наметона нависен хучон доставка мекунандтона. мана ҳамаи ҳамин 100 сомони шудагай. иҷада бо курто ҳастай двойка тройко ҳастай ҳаминошам ҳамаша 100 сомонӣ кардан. аксияи калонтарин дар магазини кӯдакона мана 100 сомон. диден кадо меша мегирен ҳамаи ҳамино қиматӣ будан ҳозир боша 100 сомон шудагия. бинен кожанкача мана плашчак витрёвкача мана иноям ҳамаш 100 сомон. ина аксияи калон борои ино ҳамаш бори гуанҷӯяю бори туркияй тамошобино бори чандум шид. ман нуқтаи савдора навор мегирем хитон медонен ки чихе аксияҳои нағз мекунанд чихе нархҳои хуб кати шумо метавонед аз иҷа либос гирем барои кӯдако сифатҳои баланда нархҳои арзон кати аксияда метиҳанд. ва тамошобиноида бинен чихе хушрӯча 100 сомон аксия эълон кардиян 100 сомонӣ марамат двойкачаҳои фасон 100 сомон. ина касседа дар корай ҳатман дархост кунен ё биёен. ина спартификат тоқаяна ино двойкаян ина 100 сомониям. ва ира бинен чихе фасон 100 сомон. турецкай ҳамаи борошон турецкай баъд бори гуанҷӯам дора ҳамашда аксия рафтестай успет кунен 100 сомон. бозори корвон тарафи инашамден тарафи тиллобозор 10 дарвоза дасти чап якум магазинру барои лифт мешава якум магазин. ина ҳамашда ҳозир аксия рафтестай 100 сомонӣ кардагиян. инчунин ина спартифико ҳастай ё чандиян ина 250 сомона ва ё спартифико 150 сомон шид двойка размерои калонай. диден чихе хушрӯ 150 сомон чанд намудуш ҳастай. иша ишта фасон иша ишта фасон ина кадомиша мегирен 250 буд 150 сомон шудагай. духтарако агар омада натонен нависен хучон дар ва как шумода доставка мекунанд.
двойка чои фасон ина бачаги беҳад хушрӯ турецкиян 180-200 буд ҳозир 100 сомон шудагай. Марамад аксияи беҳтарин дар бозори Корвон тарафи Тилобозор 1-12 тамошо бино ино буркошон катиян буркошон джинсай диден чӣ хушрӯ 100 сомон ина кадомеша мегирен 100 сомони 10-12 дасти чап як магазинрӯ барои лифт мешава ина бинен ҳамаш 100 сомони шудагай то охири навора тамошо кунен иҷа интихоб бисёрай ҳамаша арзон кардагиян мана бинен ҷиванши фасон мана 100 сомон диден аҷоиботай бурукушкатияй 100 сомон иҷада ма тез навор дорум аз иҷа шуморо пешниҳод кардагим худтон медонен ки чӣ қадar нархошуна арзон карда метиҳанд аксияҳои зур шумода пешниҳод мекунанд марамад ина аксияи навбатӣ аз анами нуқтаи савдо успед кунен ина ёша бубинен чӣ хушрӯвай размерошуна ай чанд сола сар меша ами распродажо 1 сола то 5 сола 1 сола то 5 сола размер ҳастай мана иношам 100 сомон ҳамаш туркия турецки мана двойкаи фасон сифатои хуби хуб манаиш бо тройкаян иноям ҳамаш 100 сомона шидагай 100 сомони шидагай ина биёен ина 180 сомон буд размери калон ихтиш тоқаяй аҳа ҳозир 100 сомон шудагай ина 80 сомон диден марамад метавонен размери калонай метавонен дархост кунен дар равакак доставкатон мекунанд ай 4 сола то 10 солара размер ҳастай шашта хушрӯ маҳқултон мешава сифатошда гап нестай тамошобино мана биненда чӣ хелай ҳатман биёен омада натонен нависен худшон шумода доставка мекунанд иҷада бо ҳастай двойка ҳозир дигар аз продажаям ҳастай ина нигоҳ куненда иношам арзон кардан инора чанди карден ина тройкора ҳамаш 300 сума чиз будан 150 сомон ина тройкора диден чӣ хушрӯ 300 сомон мефурӯхтанд ҳозир 150 сомон шудагай мана ишаишта фасон 300 сомона тройка тамошобино 150 сомон шудагай марамад бовар кунен ҳамаш хушрӯвай ҳамаш арзон шудагай ина ай 2 сола то 7 солара размер ҳастай сифатош беҳтаринай ҳичи намешава шута кӯдакда мепӯшонен нархаш беҳтарин 150 сомон бозори Корвон тарафи Тилобозор 10-12 дасти чап як магазинрӯ барои лифт мешава як магазин ина биёен ай пеш бинен ина ҷинсакои фасони двойка иноям аксия шидагай ина 150 сомон диден 220 сомон будай диден ҳозир 150 сомон шид марамад ишаишта хушрӯ двойка тройка чизе мегирен беҳтарин нарх 150 сомон иҷада ҳозир аксия бисёрай ҳамашамо шумода нишон метиҳем хоҳишмандо омада ай пеш бинен касоне ки имконияти омада надоранд нависен худшон доставкатон мекунанд ё чанд пул хушрӯвае 150 сом ина ёям 150 сомони тамошобино аз инам интихоб хеле зиёдай мана ҳамаш фасон ҳамаш арзон 150 сом тройка мана 150 сомон тройка ҷинсак диден размерашон чӣ хелай ай 2 сола то 5 сола ай 2 сола то 5 солара размер ҳастай мана фасон ишаишта хушрӯ бовар кунен беҳтарин моделҳоро арзон кардагиян ина барои бачаакотон метонен биёен бихарен духтаро арзон ҳама намуди ами либосо сол 250-300 сомон ҳамаш 150 сомон шидагай тройка диден да 150 сомон як сару форма мекунен кӯдакда бо турецки бо ина михе модни гуфти гапо бои хулас агар ки натонен омада ина бо рақамошуна ман мемонам дар рӯи экран ҳамин нависен худшон бурда дар хонатон метиҳанд мана расветкоша диден чӣ хушрӯвай 150 сомон ҳамаш 150 сомони ҳамаш фасона расветкош турецкиян ҳамаш тройка ҳатман биёен бурук футболка кастом ира бинен иқа хушрӯчаяй 80 сомон инами комбинзонак 80 сомон бори киҷояй бори гуанҷу ина 80 сомон бозори Корвон тарафи Тилобозор 10-12 даян ина минора ҳамаша аксия кардиян 80 сомони 10-12 бои хирсакшам будай аҷоиба
хушру чағав сакакай. Дахм дарвоза дасти чап як магазин ру барои лифт. Марамад омада натонен, нависен доставкатон мекунанд. Ва ёра бинен хи қафасонан. То як солара размер ҳастай. Иҷада ҳам турецки ҳастай. Ҳам бори гуанҷу. Ина тедичара диден чӣ хушру материалша ҷойботай. Нархшон 80 сомон. Ана ина мучам ҳастай 80 сомон. Ишам ҳастай 80 сомон. Хулас инами комбинзонако кадомеша ки мебинен сифатои хубуш. Мана ё паделкаям доранд хутон медонен. Ина марамат 80 сомони. Баъд ина костюмчора марзон кадан ёро чанд каден. Иноям 80 сомон. Диден? Иша ишта хушру. Аксия калон рафтестай успед кнен. Мана ина иш бо двойка бдай диден. 80 сомон ва қафасонай 80 сомон успед кнен духтарако. И хели акция ҳар рӯз намешава. Бовар кнен ҳамаш фасонай, ҳамаш хушрӯай арзонай. Ира бинен духтаро 130 сомон шидай тройкачам қа хушрӯвай марҳамат ҳамаш бори туркию гуанҷу ози ҳамаша нишон метим. Мана нархошон 130 сомони касседа даркорай двойкашам ҳастай тройкашам ҳастай 130 сомон мана 300 сомон 250 сомон будан баъзеи ҳами ҳози арзон шид акция рафтестай аз акция қафо намонен ина бомбирчаи хушрам ҳастай ино двойкаян ҳамаш двойкая дидид ва ёра бинен бо брукакои джинс доранд марамат двойкачои хушру 130 сомон успед кнен иша ишта фасона иша ишта фасон мана спартивкачошам хушру размерашон чӣ хелай ай 2 сола то 7 сола размер ҳаста 130 сомон оз то охири набора тамошо кунен размерои подростковирам нишон метим бозори Корвон тарафи Тилло бозор даҳм дарвоза дасти чап якм магазин рӯ ба рӯи лифт марамат аз иҷа ман авор бисёр дорум хутон медонен тез акция мегзара иҷада арзони арзон мекунанд борошуна диден анаи спартивкоя ку размерои подросткови 350 сомон будан туркиян ҳози 150 сомон кардагиян мана турецки тоза ина диден адидасои хушру двойкаяна двойка мана чанд намудуш ҳастай ина метавонен биёен бо айпеш бинен касоне ки имконияти омада надоранд нависен худшон шумода дар равакак доставка мекунанд ина бинен сафедиш ҳастай ина рангш ҳастай хушру ҳамаш грандиозная акция тамошобино 100 сомон аксияи бераҳмона 100 сомониш дага инам хе киртачои фасони кудакона марамат каседа даркорай ба наздики и дояй ҳатман харидорӣ кунен ишан сайдаст натен духтаро дигарошам нишон тен 100 сомон бозори Корвон тарафи Тилло бозор даҳм дарвоза дасти чап мана бинен чӣ фасончаяй рӯ барои лифт якм магазин мешава нигоҳ кунен ва ира бинен охи ҳамаша 100 сомон кардена ҳамаша 100 сомон кардагиян марамат метавонен биёен айпеш бобинен инам худам шахсан аямино 200 сомони харида будам амёра ҳозир 100 сомон кардагиян диден аҷоиб аксияи калонҳо аламора тоза кунем тамошобино нигоҳ кунен 100 сомон штаган бо мора чинос гуфта 200 сомон дода будан хулос ина 100 сомон биёен иша ишта хушру ҳатман биёен 100 сомон кадомеша мегирен размеро чӣ хелан размеро ай 3 сола сарша то 10 солара ай 3 сола то 8-9 солара ҳастай размер духтарако ина метавонен биёен айпеш бо бинен маҳқултон мешава ино бисёрш бо туркия на ҳамаш турецкиян марамат 100 сомон киртачои фасон мана ина марамат биёен беҳтарин акция рафтестай нависен шона доставкатон мекунанд даҳм дарвоза бори дигар такрор кунем тарафи Тилло бозор дасти чап якм магазин рӯ ба рӯи лифтай ина аксияи калон иша бинен чӣ хушру курткачои турки 100 сомон шид духтарако нигоҳ кунен акция рафтестай инам хе курткачои фасона 100 сомонӣ кардагиян турецкай баъд бори гуанҷуам доранд марамад ози якта ба якта ҳамаша нишон метем касседа дар корай метавонен биёен омада натонед нависен доставкатон мекунанд ина ё 300 сомон бидиян 100 сомон штагиян туркиёра хутон медонен сифатша тамошобино ина марамат нархошам медонен 100 сомон бозори Корвон тарафи Тилло бозор чандумда даҳм дарвоза марамат биёен даҳм дарвоза дасти чап якм магазин рӯ парои лифт мешава ина 100 сомон чӣ намуд курткачае ки мебинен амҷа духтари бачаги ҳамаш 100 сомонӣ баъд инҷада ҳози 500 сома курткарам арзон кардагиян вошам нишон метем мана 100 сомона ҳамаш 100 сомон ана и курткое ки
500 сомон мефрухтанд ки ҳамонро ҳам нишон тиен. Ана ҳози чанд сум кадаи курткора? 250 шон. Ана 250 сомон. 500 сомона куртка 250 сомон шид. Ҳам духтаронаш ҳастай, ҳам писаронаш. Марҳамат, дублёнкаш ҳам ҳастай 250 сомон. Ина касоне омадан наметона. Духтарони буда диден 250 сомон. 500 мефрухтан намиёра 250 сомон кардагиян. Диден чӣ хушрӯча не ва ира бинен. Сифатошда гап нест тамошобино. Мана 250 сомон. Мана иша фасон ира бинен хички хусучан 250 сомон иҷада бо дублёнкои ҳам ҳастай. Уна диден мана 250 сомон. Курткачаи фасони қиматӣ бои гуфти гапо аксияши 250 сомонӣ. Ина метавонен барои фарзандотон омада пеш бинен харидорӣ кунен. Омада натонен ина рақамошон ҳаст дар рӯи экран бинависеншона худшон шумода дастафка мекунанд. Ина размеро то размерои калон аста то подростковира размер меёбен. Диден то 15 солара размер меёбен. Мана турецки курткачаи фасон ҳамаш бо падбрендай. Диден чӣ хушрӯ. Ина ишаишта фасон ҳамаш бо намхе падбренд 250 сомон. Шабинен қахшруае. Ам дублёнкош ҳам нишон тиен. Ина дублёнкаш ҳам аста 250 сомон. Мана беҳтарин нархо ина 250 сомон. Интихоб кунен дар равакак бурда шумода расонанд. Боқӣ саломат бошен. Хайр.